ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи видеои нав. Боз оиди болоравии нарху навои озуқаворӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, нарху навои продуктови дар ҷумҳурии Тоҷикистон беҳад боло рафтага. Мо якчанд рӯз пеш видео кардаги будем, гап зада будем оиди нарху навои чиснок ва орд ки дар бозорҳои ҷумҳурӣ ба чанд сомонӣ баробар шиданд, ки ана ҳамин чеснока мо шумо бародарои азиз назармон намегирифт, харидориш намекардем, ки вақтҳои ҳамин пештар 3-4 моҳ пеш 25 сомон 30 сомон 1 килограмм чеснок меистод. ҳозир дар бозорҳои ҷумҳурӣ 1 килограмм чеснока ба нархи 100 сомон харидорӣ мекунанд ва нархи як халтаи орд бошад аз 240 сомон сар шидагӣ то 285 сомона дар бозорҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дида мешавад. ва ҳамчунин имрӯзҳо боз болоравии нархи картошка ва пиёз низ ҳамчунин ба назар мерасад. яъне ки ба мо шумо маълум буд, картошка 1 килограмм баробар буд ба 3 сомон 3.5 сомон. ҳозир 1 килои картошка баробар аст ба 8-9 сомон ва нархи пиёз бошад ҳозир айни ҳол баробар аст ба 5 сомон 4 сомон, дар бештари ҷойҳо дида мешавад ба 5 сомон ва дар бештари ҷойҳо 4 сомон. ва болоравии нархи озуқавории ҷумҳурии Тоҷикистон бештари одамон қайд мекунанд, ки гӯё ки деҳқонон ё ки гӯё ки давлатдорон нарху навора боло бурдагӣ бошанд. ва ман ба ҳамин гап тарафдор нестам, ҳамин гапа қабул намекунам, зеро ки агар деҳқона дар назар дошта бошем, бародарои азиз, ба фикри шахсан ман ҳамчунон меҳнате ки деҳқон мекуна, савдогар ҳамун меҳната намекуна. барое ки деҳқон киштукор мекуна, замин нигоҳ мекуна, замин дору метиҳад ва боз ҳосилша мегира, ҳамун қадар меҳнатҳои кардагиша, ҳамун қадар заҳматҳои кашидагиша ба як нархи арзон ба ягон савдогар метиҳад ва савдогар дар болои вай пул мемонаву ба савдо мебурора. ва болоравии ҳамин нарх аз давлатдорон вобаста нест. яъне ки давлат имрӯзҳо ба мо шумо маълум аст, дар ҳар гӯшаҳои шаҳр ярмаркаҳо гузарондааистанд. мисол ҳозир дар бозорҳо нархи картошка 8-9 сомон аст ва дар ярмаркаҳое ки ҳукумати шаҳр ташкил мекуна 1 килограмм картошка 3 сомон аст. ва ин низ як намуд дастгирӣ аз тарафи давлат ба халқаю ба шаҳрвандо аст. яъне ки дар ноҳияҳоу дар шаҳрҳоу дар ҳама ҷо ярмаркаҳо кардаистанд, то ҳадди зуррас давлат арзон карда мақсад ҳамун чизоро ба фурӯш буровардааст, ки аз ҷумла мо гуфтем ки чиқали картошка 8-9 сомон дар ярмарка аз тарафи ҳукумати шаҳр 3 сомон. ё ки мисол сабзира агар ба назар бигирем 80 дирам дар ярмарка, ё ки пиёза агар ба назар бигирем, пиёзи нав ҳозир арзонтар ва пиёзи кӯҳна қиматтар. дар ярмарка ҳамин нархи пиёз 2 сомон аст, ки дар бозорҳо то 4-5 сомона ҳамира ба фурӯш буровардагиам бародаро. ва касое ки меган дар айни ҳамин беморие ки ҳозир дар тамоми дунё паҳн шидагиаст, Тоҷикистон шаҳрвандоро кӯмак намекунаву баръакс нархҳоро боло бурду дигар чизҳо. бародарои азиз, ин як намуд буҳрон меган, буҳрони иқтисодӣ, ки буҳрони иқтисодиро ҳеҷ кас пешгирӣ карда наметавонад. буҳрон бештар аз давлатдорон, аз коркунҳои давлат, бештар аз шаҳрвандони оддӣ вобаста аст. яъне ки мисол мегирем савдогар, харидору дигар ана аз байни ҳамин касо бештар буҳрон ба амал меояд. ва ин буҳрони иқтисодӣ на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар саросари рӯи олам, дар тамоми дунё дида мешавад, бо сабаби ҳамун беморие ки ҳама ихтиён медонем ки дар дунё чӣ гап рафтааст. ба ҳамин хотир шукронаам қадара кардан дар коре ки дар ватан ягон гап нест, тинҷӣ ва амония худованд ки ягон гап нашавад. ва иншааллоҳ ки бо матбуоти хадамоти зиддиинҳисории ҷумҳурии Тоҷикистон бо хабари хадамот ба ҳамаи мо пешкаш карданд. маълум шуд ки рӯзҳои наздик, яъне ки то ҳамин моҳи май то саршави Рамазон бояд дар бозорҳо ҳама маҳсулотҳо арзон карда шаванд. умуман орд, равған, картошка ва дигар чизҳо. инак бародарои азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. ягон савол боша, саволтонро метавонед дар поёни ҳамин видео пешкаш бикунед ва
подписаться ра фаромӯш намекунед. Дар паноҳи Аллоҳ бошем.